ба тафсилоти гузоришҳо таваҷҷӯҳ кунед. ҷанҷоли майшӣ ба содиршавии ҷинояти махсан вазнин одамкушӣ анҷомид. хабар медиҳад милитсияи шаҳри Бӯстон. ҷасади шаҳрванд Елена Шишмакова сокини 50-солаи шаҳри Бӯстонро дар хонаи рафиқаш бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт намуданд. дар ҷинояти мазкур соҳибхона марди 42 сола гумонбар аст, ки дар ҳолати мастӣ меҳмонро латукуб намудааст. Мастӣ аз меъёр зиёд аз таъсири машрубот дар баъзан ҳолат дар хислати инсон ваҳшониятро бедор намуда ӯро ба корҳои ғайриахлоқӣ талқин мекунад. дар ҳолати мастӣ содир шудани ҷинояти одамкушӣ далели ҷиноятиест, ки милитсияи шаҳри Бӯстон ба қайд гирифта бо изи гарм содиркунандаи онро боздошт намуд. санаи 17 май ҷасади шаҳрванд Шишмакова Елена Ивановна соли таваллудаш 1970 истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстон дар суруғаи кӯчаи ҷавонӣ баландошунаи рақами 1 ҳуҷраи 15 ҳамин шаҳр бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт гардид. дар доираи чорабиниҳои оперативии милитсия муайян намуд, ки ин манзили истиқоматӣ ба шаҳрванд Шигебеддинов Руслан Ҳомитович соли таваллудаш 1978 тааллуқ бо ҷабридан муносибати дӯстона ва ҳамзистӣ доштанд. тибқи маълумоти тафтиши пешакӣ ҳарду иштирокчии ҳодиса майл ба майнӯшӣ дошта, рӯзи ҳодиса якҷо нӯшокии спиртӣ истеъмол намуда байнашон муноқиша ба вуҷуд меояд. соҳибхона Руслан Шигебеддинов дар рафти баҳсу мунозира меҳмонашро мавриди латукуб қарор медиҳад, ки оқибат ба марг анҷомид. Лена ко мне пришла, я ее давно, 2 года назад знал уже. Пришла ко мне. 2 сол ин ҷониби Еленаро мешиносам. ба наздам омад. бо ҳам нӯшидем, баъд муноқиша кардему ман ӯро латукуб намуда дар ҳолати матҳушӣ ҷисмашро ба айвони ҳуҷра бурда партофтам ва майнӯшиамро идома додам. баргашта дидам, ки нафас намекашид. Потом прихожу, смотрю, она уже не дышит. Умерла. ҳарчанд гумонбаршуда нишондод медиҳад, ки қасди куштори ҳамзисташро надошт, аммо оқибати фарорасидаи ҳаракатҳои ӯ далел муқобили ин гуфтаҳост. зеро ҷанҷоли майшӣ ба содиршавии ҷинояти махсан вазнин одамкушӣ хотима ёфт. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад.